Ба кадом хотир харидор нест? Харидор худаш кам. Ҳама воҳима ки ҳамин воҳима рафтааст. Гӯшт нест, гӯшт нест гуфтан, мана гӯшт. Чара гирад. Ҳар як дукон қай гӯшт шудааст. Чара қай хоҳад. Аммо харидор кам аст, Харидор нест. Ҳама воҳима. Ки гӯшт қимат шудааст. Гӯшт қимат шудааст гуфтан. Мана зада мондагӣ, мана марҳамат, бинед. Ҳамаш так фалон. Ина масалан шумо и чанд дукон дидем камтар аст. Ҳамаш дар холодильник аст. Ҳаво гарм нест. Мол кам шудагӣ, мол. Мол? Мол барои чӣ камтар шудагӣ аст? Ҳар ис мекашанд, ус мекашанд, бисёр мекашанд, барои ки мол кам шудагӣ. Ҳам мол қимат. Ба ҳамин хотир нарх камтар болотар шудааст. Боло нашуда, наоборот паст шид нархи. Пештар чанд буд? 37 буд, қабл 7 буд. Ай пеш ай Рамазон, як рӯз пеш 36. Пеш ай Рамазон қиматтар буда? Барак. Чанд сум буд пеш аз? 37. Ҳозир чанд шид? 36. Ба кадом хотир ака қиматтар шидааст нарх? Мол нест, мол бозорҳо мол нест. Мол, моли зинда нест. И куҷо шидаги аст мол ба фикри шумо? Надонем куҷо шидаги, камчи шидаги. Моли зинда. Чанд сум аст? 36 сум. Мо харидем 36 сум. Ҳамин нарх шумо қаноатманд ҳастед? Хайр, қарори ҳукумати шаҳр нархта. Мондаам. Ҳамин 36 сомон да гӯшти хуб гирифтан мумкин аст? Ҳам гӯшти хуби хуб гирифтем 36 сум. Яъне шикоят надорен аз нарх? Шикоят нест. Зиёд шидаги, лекин ҳар чи як арзонтар боша бон аст. Ай боз зиёд наша, ҳаминаш майли, мо зиёд ҳамин. Лекин бо ай Рамазон гуфта, ай сезони бизнесменто гуфта, бо ай нарх бардоран, ай беинсофӣ. Беҳтарин арзон сад. 260. 260. Ҳамин нарх истодагӣ маҳкум, агар ай зиёд накунад. Тоқи ба як. Озодӣ дар мезан гӯсфанд. Бیا خیلی سرکه бара. Гӯсфанд чанд кило меояд? Талабот харид шамзун. Гӯш нағз меравад. Мардум аз қимат буданаш шикоят намекунад? Мо арзон 36 сум. Ба кадом хотир ба фикри шумо ҳамин андак қиматтар шида ҳамин Рамазон? Зависит от чӣ мекунад, зависит от эм ша мекунад, зависит от чӣ мекунад. Эм қимат чи, онам қимат. Як кило қимат 32 сум. Дар як моҳ чанд бор гӯшт мехарен ё ки дар? Ман дар як моҳ 8 бора мехарам. 8 бор гӯшт мехарем. Ҳозир камтар нарх баланда нишидаасту харидории шумо тағйир наёфтад? Сад офарин. Дар арафаи рӯзҳои Рамазон хело нархаш хело қимат шуд. Барои ҳамин хеле ки мебинем, аҳолӣ он қадар розӣ нест барои ин нарху навои баланд, барои ки ҳама чиз харидандагон, махсусан барои истиқоматкунандагони шаҳр ин хело гарон меғалтад. Агар ҳамин нархи гӯшт камтар арзон мешуд, бо ҳама ҳамагон розӣ мешуданд ба ин кор. Ман харид намекунам, намедонам нархро. Мардакҳо харид мекунанд, ман намедонам. Аммо мардакҳо то нози гӯшт харид мекунанд ё не умуман? Харид мекунам, мо намепурсем ки чанд харидӣ, чӣ харид. Нигаҳдиҳиё намешем, мепурсем.